аз Абу Ҳурайра разиаллоҳу анҳу ривоят аст ки паёмбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд: касе ки ду кори некро дар роҳи худо анҷом дода бошад, аз дарвозаҳои биҳишт барояш нидо мешавад ки эй бандаи худо, ин натиҷаи яке аз он ду кори неки ту аст. агар аҳли намоз бошад, аз дарвозаи аҳли намоз, ва агар аҳли ҷиҳод бошад, аз дарвозаи аҳли ҷиҳод, ва агар аз аҳли рӯза бошад, аз дарвозаи райён, ва агар аз аҳли садақа ва хайрот бошад, аз дарвозаи аҳли садақа ва хайрот даъват мегардад. абу бакр разиаллоҳу анҳу гуфт: ё расулуллоҳ, падару модарам фидои шумо, чӣ зарур аст барои он ки касе аз ҳамаи он дарвозаҳо даъват шавад? ва оё касе ҳаст ки аз ҳамаи он дарвозаҳо даъват шавад? фармуданд: бале, умедворам ки ту аз ҷумлаи ҳамон касон бошӣ. ва боз як ривояти дигаре ҳаст аз Абу Ҳурайра разиаллоҳу анҳу ки гуфт: паёмбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд: касе ки дурӯғ гуфтан ва амал кардан ва дурӯғро тарк нагӯяд, барои худованди мутаол ҳоҷате нест ки чунин шахсе хӯрду нӯши худро тарк намояд. дар ҳадиси дигар аз Абдуллоҳ разиаллоҳу анҳу омадааст ки гуфт: бо паёмбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам будем ки фармуданд: касе ки никоҳ карда метавонад, бояд издивоҷ намояд, зеро никоҳ беҳтарин сабаби чашмпӯшӣ аз ҳаром ва ҳифозат аз воқеъ шудан дар ҳаром аст. ва агар наметавонад, бояд рӯза бигирад, зеро рӯза барояш виқоя ва ҳимоя, яъне аз воқеъ гардидан дар ҳаром аст.